дар доираи нақша чорабиниҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми ҳарбии 0119 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ бахшида ба 29-мин солгарди ваҳдати миллӣ ҳамоиши хизматчиёни ҳарбӣ таҳти унвони Эмомалӣ Раҳмон поягузори ваҳдати миллӣ ва ҳомии истиқлоли давлатӣ доир гардид, ки дар он роҳбарияти Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, Гвардияи миллӣ ва афсарону сарбозони далеру шуҷои ватан иштирок намуданд. мақсад аз ташкил ва баргузор намудани ҳамоиши мазкур ин сазовор таҷлил намудани рӯзи ваҳдати миллии ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ гардид. зимни ҳамоиш зикр шуд, ки пешвои миллат аз нахустин рӯзҳои фаъолияташон сулҳу оромиро ҳамчун ҳадафи асосии сиёсати давлатӣ муайян намуда, барои барқарор кардани эътимод байни гурӯҳҳои мухталифи ҷомеа талошҳои шабонарӯзӣ анҷом доданд. маҳз сиёсати хирадмандона, иродаи қавӣ ва муҳаббати самимии президенти кишвар ба халқу ватан замина фароҳам овард, ки тоҷикон роҳи сулҳ ва оштиро интихоб намоянд. бо барқарор гардидани сулҳу субот марҳалаи нави рушду пешрафти Тоҷикистон оғоз ёфт. ваҳдати миллӣ на танҳо ба ҷанги шаҳрвандӣ хотима бахшид, балки барои таҳкими пояҳои давлатдорӣ, рушди иқтисод, пешрафти илму маориф, фарҳанг ва баланд гардидани нуфузи байналмилалии Тоҷикистон шароити мусоид фароҳам овард. дар идомаи баргузории ҳамоиш як қатор сарбозону афсарон бо сипосномаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонда шуданд. дар фарҷом ҷиҳати болидарӯҳии сарбозону афсарон аз ҷониби аҳли фарҳанги ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар барномаи фарҳангӣ пешниҳоди аҳли Толор гардонда шуд.